Мехоҳам киное боша, ки кино боша, бозӣ кунам. Ақаллан як режиссёре боша, ки ҳамун ман гуфтам, ки бо ин бо ҳам сар ҳам масъала, ман ҳам гила ки ҳастам, ҳам лоя ки ҳастам, ҳамин моро хушрӯтар бигиран, ҳамун морчак месозан, филчак месозан, хушу мардум дар нишон бутиян. Шумо бозӣ намекунем? Албатта, бозӣ мекунем. Нест ҳамун чиз, ҳамун пайдо нашида истодааст, нест. Ё ҳамун режиссёре, ки мегӯӣ, ё ҳамун режиссёр худатона биёр. Офарин, мумкин. Охи, то кай ман мегӯм, ки шеъри худам, оҳанги худам, суруди худам, худам месаром? То кай, то кай ин кор мешавам? Ман ҳамин қасол чизе кардам, ман ягон каса чӣ намегӯм, ман худам кардам, ягон кас мара нагуфта, ки тами корро бикун. Кинои ҳами якум кино мо мегӯем, «Овораи ишқ», ман худам кардам, режиссёршам худам. Ҳамин Мугамбора Убайдуллоро хатим ай хизмат ки омадам, як командирам гуфт, ки ҳамин клипҳоро мекунӣ, калтар ки бада, як чиз дарозтар кунем, тамошо кунем камтар. Идея ҳамун хати, гапи ҳамун хати ман ҳамин гирифтам, ҳамин клип кино гуфтам, ҳамиро ман дурусттар кардам. Лекин ихел бигирӣ, вай дар кинои тоҷик як мультики Том и Джерри, ки мультики «Ну погоди», ихел бигирӣ, вай кино нест. Халқ кино, кино гуфтам, менависем. Ман бисёр, ман 17 кинода главный роль бозӣ кардам, 17 кинода: «Ҷураги то охира», «Тақдир», дигар дигар киное ки ҳастанд, бисёр кино. Гуфтам, ки 17 кинода ман дар нақши асосӣ бозӣ кардам. Лекин ман мехоҳам, ки ман дигар чӣ мехоҳам, то ҳозира нашида ҳамин кор, ки кинои сатҳи, филми сатҳи, мисол, байналмилалӣ. Офарин. Кинои восеъ. Кӣ мега, ки мо ҳамин корро карда наметавонем, ҳамин рола мо бозӣ карда наметавонем? Кӣ мега? Ҳар як актёр, ҳар як касо нахуфтан хованд, ки моро бихезони, бедор кунӣ ку. Ҳунармандои турк ҳичиам, ҳунармандои турк ҳичиам. Бо як гапа ман мегӯм, ки мега, ки санъат дар Афғонистон пайдо мешавад, дар Ҳиндустон сароида мешавад, аки дар Тоҷикистон буд мешавад. Аки ҳамчун шӯхӣ карда гап мезанем, некем номи моро гирифтагиам ку дар таърих. Дар Афғонистон ки пайдо шавад, дар Ҳиндустон сароида шавад, дар Тоҷикистон ки буд шавад, мо номи моро гирифтагиам ку. Туркоро чӣ бо номша нагирифтем? Чӣ буд? И бахта, и бахт. Анака и мардак айҷа ба давлат мешавад, ба давлат мешавад, бародаро. Но мега ку, вале зоғ дар дасти мо ҳам. Ана, ин мардак бое ба давлат мешавад, бародаро.